ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед ба канали Садои умед ва номи ман бошад Умед. тамошобинони азиз, аввал ман 20 та нома ҷустуҷӯ кардем, бо далелҳош ёфтем ки ҳамин номҳо дар ватани мо, дар исломи мо ҷоиз нестай. шумо вақте ки нома гӯш мекунед, агар номи шумо дар ҳамин ном бошад, дарода комментариё нанависед, ҳар ҷода муроҷиат накунед ки чӣ вайхали чӣ байхали. ҳамин сабти маро ба пеши ягон олиме бибаред, нишон бидиҳед ки дар ҳақиқат ҳамин номҳо ҷоиз астад ё нестад. дӯстони азиз, кадоме аз шумо хоҳиши гузаштани границаро дошта бошад, номерҳое ки дар рӯи экрани шумо ҳатман ба ҳамин бародаро муроҷиат кунед. ин бародаро дар гузаштани граница ба шумо кӯмаки хишона мерасонанд. касе мушкилӣ ба документ дошта бошад, ҳатман ба ҳамин бародаро муроҷиат кунед, мушкилии шуморо осон мекунад. ва касе патент карданӣ ҳам ки бошад, ҳамин бародаро патент ҳам мекунанд ва аз номи канали ман гап задем, ба шумо боз хеле кӯмаки хишона мерасонанд. ҳатман ба ҳамин бародаро муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аввал ҳамон 20 та номе ки ман ба шумо мефаҳмонам, бо диққат то охирша гӯш кунед ва ба маъноҳош, ба далелҳош ба шумо мефаҳмонам. якум, Абдусатор, яъне абд банда мешавад. абду ки шуд, бандаи мешавад. бандаи сатор, зеро сатор номи Аллоҳ нестай. Абдуситир ки шуд мешавад, ситир номи Аллоҳ аст. Абдуситир ном ҷоиз астай. дуюм, Абдулқадим, Абдулқадим ҳам ҷоиз нестай. ва сеюм, Абдулмуқаддас, Абдулмуқаддас ҳам ҷоиз нестай, ки зеро номи Аллоҳ нестай. Абдулқудус мешуд, ҷоиз буд. чорум, Абдуфақир, Абдулфақир, яъне бандаи Аллоҳи фақир. ва панҷум, Абдурасул, бандаи Расул, зеро мо бандаи Аллоҳ ҳастем, на ин ки бандаи Расул. Абдунаби, ҳамин Абдунаби ҳам ҳамон маъное ки Абдурасул ҳастай, ба ҳамон маъно ҳастай. ҳафтум, Муҳаммад Назир ё Назир Муҳаммад, яке назир шуда ба сӯи ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, назир шуда ба сӯи Аллоҳ ҳастай. ҳаштум, Ғулому Расул, мо ғуломи Аллоҳ ҳастем, на ин ки ғуломи паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ва Ғулому Наби, ҳамин ҳам ҳамон маъноро дорад. ва Ғуломалӣ, мо ғуломи Алӣ нестем, мо ғуломи Аллоҳ ҳастем. ёздаҳум, Қурбоналӣ, мо қурбони Аллоҳ ҳастем, на қурбони Алӣ. дувоздаҳум, Алиёр, яъне зиёдравӣ дар ҳаққи ҳазрати Алӣ ҳастай, ин ҳам ҷоиз нест. сездаҳум, Алидод, мо ба мо Аллоҳ метиҳад, на ин ки ҳазрати Алӣ. дӯстони азиз, алҳол ки мо 13 номе ки ба шумо пешкаш кардам, ҳамин номҳо тамоман монданаш ҷоиз нестай. ва алҳол ман 7 номи дига ба шумо мерасонам. ин номҳоро бо диққат гӯш кунед ки чӣ тавр монданаш ҷоиз асту чӣ тавр монданаш ҷоиз нестай. тамошобинони азиз, шумо мехоҳед ки аз ҳадисҳои паёмбармон саллаллоҳу алайҳи ва саллам бохабар шавед ва ё мехоҳед ки кадом суоле ба шумо лозим биёяд ҷавобашро бигиред ва ё мехоҳед ки ҳарфҳои арабиро аз худ кунед. марҳамат ба ҳамин канал Муҳаммад Шариф Абдуалӣ, ҳатман дар омада дар каналаш подписатсия кунед, силкаш дар таи видео ва дар комментария ҳам мегузорам. ин як олими беҳтарину хубтарин аст. дар каналаш подписатсия кунед ва чӣ саволе ки шумо доред дар ҳавай бидиҳед, иншоалло ҷавобша ба шумо мерасонад. ва дарсҳои арабӣ гузарондест аст. оли дар 13-ум 14-ум дарс омада. шумо метавонед якум дарсаш ҳарфҳои арабиро ба шумо бо диққат хушу нишон додага ҳамагиашро аз худ мекунед. алҳол ман 7 номе ки ба шумо мегӯм, бо диққат гӯш бикунед. якум, Раҳмон. дуюм, Холиқ. сеюм, Қуддус. чорум, Раззоқ. панҷум, Ғафур. Самад ва Аҳад. барои чӣ? барои чӣ ки ин номҳоро ин тавр гузоштан ҷоиз нестай. ин номҳо номҳои хоси Аллоҳ ҳастанд. ин номҳо танҳо барои Аллоҳ ҳастанд. ва ин номҳоро мешавад ки ба ин тарз бимонӣ. Абдураҳмон, Абдураззоқ, Абдухолиқ. мисол ба абду бишавад, агар ин номҳоро гузоштан ҷоиз астад. агар танҳо бошад ҷоиз нестад, ки танҳо хоси номи хоси Аллоҳ астад. Раҳмон танҳо Аллоҳ астад, Холиқ танҳо Аллоҳ астад, халқкунанда мешавад. اینها تنها نامهای الله اگر تنها به عبدو باشد جایز نیست موندنش.
агар абду дошта бошад ҷоиз аст. ва дӯстони азиз, як номи дигарам дар ҳамҷа ба шумо хуш кунам. дар чанд видеом гуфтагим бисёриё нафаҳмидиянд. абду али ҷоиз нест, яъне бандаи али. абдул али кишид ҷоиз аст, яъне бандаи али. али номи аъло ҳаст. метавонед номи алиро гузоштан эмом али ба мисли номи подшоҳ, ҳамон ки беҳтарин нома гузоштагианд. аъло хайраш бидиҳад, беҳтарин ном дорад эмом али. ин хел бигзорем, беҳтар афзалтар аст. ва касе агар бовар надорад дар ҳамин номҳое ки ман аввал гуфтам ки бисёриёт бовар намекунем ки ин номҳо ҷоиз аст ё нест, ҳаминро ба ягон олиме нишон битиен, ҳамон ҳамагиашро ба шумо бо далелҳош мефаҳмонад ки ҳамин ҷоиз ҳаст дар ҳақиқат ё ки ҷоиз нест. дӯстони азиз, ин буд ки 20 номе ки ман ба шумо расондам ва ман бо ҷустуҷӯ мекунам бо далелҳош. боз навбатӣ иншоалло боз видеоҳои навбатӣ мешавад ё ки ягон видео пас боз ман 20 дигарашро боз дастрас мекунам кадом номҳо ҷоиз нестай. ҳатман мо ба шумо бо як видео мекунам, мерасонам. ҳамин видеоро ба дигар сайтҳо бипартоем ки ҳама бохабар бишавад ки ҳамин номҳо ҷоиз нест, бигзор бидонанд ҳамин чизҳоро. ва силкае ки гуфтем Муҳаммадшариф Абдулалим, ҳамин силкада бидурен, ҳатман подписатсия кунед ва саволҳои худро бисёр чизҳоро аз ҳамин канал дастрас мекунед. шумо дурен канала як тамошо кунед, беҳтарин амрои маъруф аст дар ин канал. ва дӯстони азиз, видеои навбатиам як видеои беҳтарину хубтарин аст. иншоалло ман вая бо хушрӯтар мекунам, ба шумо мерасонам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеоҳои навбатӣ.